субҳ бахайр кадбонувони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи ширинии маҳбуб ва машҳури фаронсавӣ макаронс ва ё макаронро пешниҳод мекунам. умедворам ки ба шумо писанд меояд ва чун ҳамеша дар тарзи таҳияи худамро пешниҳод мекунам. ва ҳоло биёд бубинем ки ман онро чӣ гуна омода кардам. дар видеоҳои баъдӣ марҳила ба марҳила равиши корро гузоштаам ва қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. ташаккур ки бо ман ҳастед. хуб шурӯъ мекунем. сараввал ба мо 100 грамм пудра шакари лозим аст. онро элак мекунем. баъдан 100 грамм орди бодомро ҳам элак карда дар ҳамин зарф якҷо мекунем. ва инҷо муҳим он аст ки ҳамаи маҳсулотро ҳатман бо тарозучен кардан дар кор аст. яъне инҷо аз рӯи дид ё бо паймона намешавад. ҳатман бояд аз тарозу истифода кунем. ва пудрашакариву орди бодомро хуб омехта карда канор мегузорем ва акнун сафедии тухмро бо шакар лат мезанем. ду дона сафедии тухмро мегирем. ба он каме намак андохта бо ҳамзани барқӣ то замони сафед шуданаш лат мезанем. баъдан ба он дар 3 дафъа кам кам 100 грамм шакар илова мекунем. ва инҷо муҳим он аст ки суръати ҳамзан бояд паст бошад. агар мо суръатро якбора баланд кунем, он вақт шакар об нашуда тухмҳо сафед мешаванд. барои ҳамин инҷо бояд суръат паст бошад ва ҳар лаҳза месанҷем ки шакар об шудааст ё не. агар шакар ки об шуд, баъд метавонем суръатро баланд кунем ва то замоне сафедии тухмро лат мезанем ки ба мисли нишоло шавад. ҳамон гуна ки дар навор мебинед, яъне тақрибан 5-6 дақиқа лат мезанем сафедии тухмро. акнун ордро ба сафедии тухм илова мекунем ва кам кам илова мекунем ва ором ором мекобем то замоне мекобем ки хамир ба мисли асал резон шавад. масалан ҳозир агар бинед канда канда ҳаст. вақте ки сарозер мекунед канда канда меафтад. вале вақте ки хамир омода шуд, анамин гуна мешавад. яъне бинед мисли асал як лухт мерезад. ва акнун хамир тайёр шудааст. онро дохили халтаи қанодӣ мекунем ва барои пухтан аллакай хамири мо тайёр шудааст. баъди оне ки хамирро дохили анамин доирачаҳо мерезем, мегузорем ки хамир хушк шавад. пеш аз он лаълии тафдонро 2-3 бор такон медиҳем, то ки ҳавое ки дар дохилашон агар гузошт монда бошад, ҳаво хориҷ шавад. ва ба муддати 30-40 дақиқа мегузорем ки ширинӣ хушк шавад. ва ҳамин гуна ки дар навор мебинед, агар хушк шуда бошад, ангушти мо тоза мемонад. ва ин маънои он дорад ки вақти пухтанаш расидааст ва онро ба тафдон мегузорем ба муддати 10-12 дақиқа дар ҳарорати 150 дараҷа. акнун барои часпонидани ду тарафи шириниҳо мо ганаш тайёр мекунем. барои ин 100 грамм хомая ва 100 грамм шоколади сафедро ман об кардам ва шоколади обкардаро ба хомаи сард андохта бо ҳамзани барқӣ лат мезанем ва 2-3 дақиқа тақрибан кофӣ ҳаст. ва акнун шириниҳоро пайваст мекунем. аз рӯи қоида бояд ганашро ба халтачаи қанодӣ рехта баъд макаронҳоро часпонем, вале
аз сабабе ки ман шабона кор мекунам, медонед ки рӯзона барқ надорем, ман дидам ки халтача тамом шудааст. Барои ҳамин ночур аз қошуқча истифода кардам, вале шумо ҳатман ин корро бо халтачаи қаннодӣ кунед. умедворам ки писандатон омад. ташаккури зиёд. нӯшиҷон.